Алло. Дар киҷоӣ? هیچی خونه داشتگیم Чӣ кор кардесӣ? هیچی кино тамошо кардастам. шумо чӣ кардем? Ҳичи, ман гуфтанӣ будам ки ҳамун сумми питсаота споридам, бо наспорӣ. афанди як минут мефаҳмонам афанди. Ягон чӣ фаҳмондана дар кор нест. Ман ҳамаша худам дидам. як минут мара гӯш кун. Чӣ ҳам ёд гӯшуд кунам? Бо гапҳои дурӯғу мегӣ бачи холам буд ё ки бачи амаким буд? Бай чӣ кор кард ки мана тоисон када? Байни мо чизе буд тамом фаромӯш кӯ. ман гуфтам будам ки ҳамин ду бургери дига заказ кардагем. суми аморам теба бира. Ака, официантам меёрам сабой кунен. Идхта, айбай биё бирем. Ҳечи айб нест, исроф ҳаромай. Ака, официантам меёрам сабой кунен. Идхта, айбай мегӯям, биё бирем. Е айб нест, официант. Охи столи химон нест. На столи химон. Ячи намуда ҳамаша хурди ку. Биё бирем ҳамаро шарманда кардӣ. Бахшиш ира рисо додаган. Бахшиш. No.